Ассалому алайкум набираҳакои хушрӯваки бобош. Ана як паёми хушрӯва қадӣ. Як бигем ки севанчӣ гирифтани умай шумо. Мана Шаҳромҷон Насриддинов хай мусулмонҷони набираҳакро мешиносед. Мана Шаҳромҷони набираҳаки ман Шаҳромҷон Насриддинов бо ҳофизай оҳангҳои хушрӯ эҷод мекунад, сурудҳои ошиқнавоз месарояд ва севанчии ма чиай? Ана Шаҳромҷон Насриддинов худо хоҳад ҳамин рӯз сафари мулки Россия дора. Ана набираҳакҳои хушрӯаки бобиш, ана хурсандӣ, ана ҳамия ки назди шумо мере набираҳакҳои бобиш ва хушбахтона чӣ қадар сурудҳои тару тозиву мана ошиқнавозу дилнавоз барои шумо ҳадия бурдесай ва дар ҳама ҷоҳои ана ки базму тараб шудания дар Россия Шаҳромҷон иштирок мекунад ва барои шумо сурудоша ба ҷону дил пешниҳод мекунад. Пешвоз бигиреша, навозиш кунеша ва овозаш навозиш биёвед. Роҳат кунед. Албатта, албатта. Вале дили чандин кампирам ов меша. Бо умедум вале ма. Мана Шаҳромҷон ай фурсат истифода бурда ай номи ҳамаи ёру дӯстон, ай номи ҳамаи ҳамкорро ана шуморо ба ин сафартон аввал ки муборакбод мегӯем ки як қадами ҳаминтур мустаҳками эҷодӣ мондесед ба мулки ғариб ва баъдан ба шумо сафари бехатару бо баракат ай Худованд талаб мекунем. Бигзор ки баракати ин сафартон ба манфиати худтону волидону наслотон насибу рӯзӣ кунад ва алҳамдулиллоҳи раббил оламин. Ана Шаҳромҷон худак то мегӯ чӣ гуфтанӣ ҳасти набираҳакҳои маро? Бале, ҳастем. Ростӣ имрӯз соатҳои 8:10 мо насиб бошад ба шаҳри ғарибӣ сафар дорем иншоаллоҳ, сафари ҳунарияй. Як се суруд барои ҳамаи шумо сабт кардем иншоаллоҳ. Клипи ҷадиди худа дар шаҳри Москва метон пешкаши ҳамаи шуморо мегардонам. Ва нагуфта намона ки имрӯз сафар таҳти як унвоне ки бо номи сафари ҳунарии Шаҳром Насриддинов ба шаҳри Россия ҳастад. Шумо метавонед ҳамаи аксҳо ва видеоҳоро аз канали худи худам мани банда яъне Шаҳром Насриддинов аз канали Инстаграм, Ютуб метавонед дастрас намоед. Ва бо шумо ҳастам ва мемонам ва хоҳам. Ана набираҳакҳои бобиш, ҳамдалакҳои бобош дар шабакаи мана Ютуб, шабакаи интернетии Ютуб, шабакаи интернетии Инстаграм, дуруст гуфтосам? Инстаграм, ҳар ду каналдам бо як ном Шаҳром Насриддинов, анахи канал ҳаст. Дар ӯ канал метавонед шумо сурудҳои тару тозаи Шаҳромҷона тамошо бикунед ва ай таърихи сафараш бохабар шавед. Шахсан худам дар аҷоибаи сафари ана Шаҳромҷона дар канали ҳам Инстаграм ҳам Ютуб дар канали шахсии худшон ана Шаҳром Насриддинов тамошо мекунам. Бозам сафарат бехатар. Ман ба умедам ки сафарат аҷоиб мегузарад. Қатъи ҳамаи ӯ бузургое ки дар хориҷи кишварам вохӯрӣ мекунед, суҳбатҳо мекунед ва мо ба ҷону дил тамошо мекунем. Яки кампири Наташаро миё. Вой, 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 дар забони ҷонам мусулмони ҷон ана ҳамин гапа ҳеҷ рум нашидааст буд Шаҳром да бугум. Мана Шаҳромҷон, мана мулкҳои Россия ки рафти вуҷуда мана кампири Наташай, кампири Гулияй, кампири Светай, кампири Олия, э бисёр бепарво мому гуфтангишона. Ана мому ки гуфти ку ба як мепурсад ки э бача ту навери ки неши? Даро бугу навери меркам. Ана ите ки гуфти бачам, ана кисоат пари қанд меша. Ба яке ягонта шумо навери хушрӯак дорохи парво бикун. Сафари бехатар ва бо баракат насибат кунад. Аллоҳу акбар.